ман расходи ҳаррӯзаи худро ҳамин тавр менависам. Дӯстони азиз, агар ба як чи аҳамият дода бошед, шояд пеш як миқдор маош мегирифтед ки ба зиндагӣ мерасид. ҳоло чӣ қадар зиёд мегиред, лекин боз ҳам ҳамин тавр монанди пештара мерасад. яъне вақте доходи мо зиёд мешавад, расходамон ҳам баробари доход зиёд мешавад. Сабаб дар чист? Сабаби асосӣ яъне контрол накардани расходи ҳаррӯза аст. дар имрӯза видео ман нишон медиҳам ки чӣ хел расходи ҳаррӯзаи худро контрол кунем, чӣ гуна баъзе маблағҳои худро эконом кунем. хулоса видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои муҳим аст. дар як ҷои роҳат нишинед ва видеоро то охир тамошо кунед. ман расходи ҳаррӯзаи худро ҳамин тавр менависам. моҳи феврал рок шудам, чунки моҳи март дар ватан будам. агар расходи он ҷоро нависед, шояд ин дафтар камӣ кунад. бисёри муҳоҷирон инро хуб дарк мекунанд. метавонед аз ҳамин рӯз як дафтар гирифта расходи ҳаррӯзаи худро нависед. шояд ин ҷо барои баъзеҳо саволе ба миён ояд ки чаро мо расходи ҳаррӯзаи худро нависем. мақсад эконом кардан не, яъне назорат кардани расходи ҳаррӯзаи худ. бисёр бачаҳои мо мегӯянд ки ҳамин қадар пул кор мекунам, лекин намедонам куҷо меравад. пас аз ин шумо ҳатман мебинед ки пули шумо ба куҷо меравад. дар ин ҷо ҳоло дар кисса чӣ қадар пул доред нависед ва расходи ҳаррӯзаи худро, ҳатто расходҳои худро ҳам ба монанди нархи автобус, яъне роҳкиро, як стакан кофе, шояд як шавурма, ҳамаашро хулоса нависед. кадом рӯзе ки ба шумо доход мешавад, алоҳида дар ин ҷо нависта, боз плюс карда дар поён, яъне маблағи итогро нависед. баъдан дар охири моҳ ҳамаи хароҷотҳоро ҳисоб кунед, баъд мебинед ки маблағи шумо ба куҷо меравад. пас аз як моҳи ин корро кардан, нақшаи расходи моҳонаро тартиб диҳед. ҳамин тавр ба ду гурӯҳ ҷудо кунед: расходҳои муҳим ва на он қадар муҳим. хулоса ба расходҳои муҳим, яъне ин чӣ хел мебинед, документ, аренда, яъне чизҳое ки муҳим аст, ҳар моҳ мо бояд онро расход кунем. дар ин ҷо менависем. баъзе бачаҳои мо одат доранд ки пас аз кор як адреналин мехӯранд ҳар рӯз, ё ки як шавурма, як стакан кофе. чунин расходҳоро дар гурӯҳи дуюм нависед ва дар охири моҳ мебинед ки чӣ қадар расходҳои беҳуда шумо кардед. хулоса дӯстони азиз, агар чунин мавзӯъҳо бароятон писанд бошад, ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед, то ин ки оянда дар бораи тақсимоти пул, дар бораи нақша гузоштан ва дигар мавзӯъҳо ҳатман видео карда нишон медиҳам. касоне ки хоҳиши харидани телефонҳоро доранд, якчанд телефонҳои буҷетин бо нархҳои арзон овардем. масалан A03, Redmi 9 ва дигар телефонҳо. ҳатто метавонед ба Тоҷикистон ҳам равон кунед. агар харидани бошед